ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба видеои мо. Ҳозир ман мехоҳам барои шумо анами гулҳои навинкаро нишон тиҳам. Аз ами паплино беҳад паплинои хушроомадагӣ ҳастанд. Рангошонам хучонам чӣ тавре ки дида истодаед. Ино дизайнерскиян, нархошон 170 сомонӣ. Санги тозаи якум сортуш ва доингаш низ тозаяй. Дӯстони азиз, ҳозир дар бозор кадом нусхае ки мебироя, мисол алакай вай дуюм сортуш мебироя. Инчунин баъзан анами сангошон тоза нестанд. Аз ҳамин сабаб 10 сом шояд вайш нархаш фарқ кунад, бисёр не, ҳамин 10 сомон. Барои ҳавай ҳам вақте ки бозор мебиёед, як бор муқоиса кунед, бинед кадомеш ки тозаи хушрӯй, аз анамуҷа харидорӣ кунед. Инаминоям сангои дизайнеркати ородудашдагиай ва нархошон чӣ тавре ки гуфтам 170 сомон. Тозаи якум сортуш сангои сваровскиш беҳад фасон. Касоне мехоҳанд хучон омада харидорӣ кунанд, пас биёед Корвон, тарафи Корвон Сити, нолевой дарвоза, якум рият. Ман ҳамин чиза вай кардагим, ба навор гирифтагӣ ҳастам ҳамин намуд паплинора. Инаи дубайскиша, дубайскиш ин намудаш 140-150 сомон. И зардаш боша не ҳаст, шанелиш 180 сомон. Дига доингои тозаш дизайнерскиш 170 сомон мешава, 160 сомонаш бо ҳастай. Хулас, агар ба шумо дар кор бошад, нависед. Иное ки ман номбар карда истодам, нархи донашай. Касоне ки оптум гирифтан мехоҳанд, бо нархошон арзонтарак мешава. Анамин комментарияра бинед, дар уҷа ман номерома закрепит мекунам. Шумо метавонед ки дар уҷа гирифта нависед, савол дошта бошед, албатта ки ман ҷавоб мегардонам. Инаиҷа лавдоманӣ паплино, доингои лавдоманӣ, сангои хеле зиёдаш дизайнерски фасонош 160 сомон. Ин бо дора 120 сомона дора, 140 сомона дора. Марҳамат, кадом намуде ки барои шумо дар кор боша, аз ами гуло шумо нависед. Вай ино акл сангошон фарқ мекунанд аз рӯи ами нархошон. Нависед, албатта ки доставка мекунем, доставка дорем. Тамошобинони азиз, албатта ҳамаи хоҳишое ки шумо доред мо ба назар гирифтагӣ ҳастем. Иншаллоҳ ки ҳамин ки вай шава, ҳамхе имконият ба даст биёя, ман ба навор гирифта пешниҳоди шумо мегардонам, дархостҳои шумора. Бори дигар хостум анами паплинора якта ба якта нишон тиҳам барои шахсое ки ба ман менависанд. Мегӯянд ки дар видеоҳо ҳама вақт ами пурра бо нишон тиҳед паплиное ки ҳастанд. Аз ҳамин сабаб ами дукона пурра ман ба шумо пешниҳод кардистам. Ина доингои сангдори 100 сомонашам ҳастай. Агар дар кор бошад, ба мо нависед. Тамошобинони азиз, инаи навинкаи доингай иам ба фикр меяд 170 сомонай. Агар хато накунам, барое ки санги зиёдтар буд, ман нархаша мепурсам гуфта будам, бо ҳамхе фаромӯш кардам омадам. Хулас, ҳамхе агар харидор бошед, бо рафта як бори дигар аниқ мекунам барои шумо, то ин ки фаҳмед нархи аниқша. Марҳамат дӯстони азиз, ҳозир то охири видеора тамошо кунед. Дар инҷа инчунин ҳаст паплинои вай дубайски ва паплинои туркии бесанг. Агар дар кор боша, метавонед ки ба мо нависед. Дӯстони азиз, агар ин намуд паплино турецкиё, ина бинед, ҳам нигиндоруш ҳаст, ҳам бенигинуш ҳаста. Инора аз нархое ки турецкиое ки ман имрӯз барои шумо нишон метиҳам, нархошон умумӣ карда ба ман гуфтанд ки аз анамин 200 сомон сар мешава то қиматаш ҳамиҷада ба фикрам ки 480 сомон буд. Санги дизайнеришу мисол анами вайш иҷада не ки мо 480 сомаша ман видео кардагӣ нестам. Ман туркиёра умумӣ карда ба шумо фаҳмондум. Хулас, бинед чӣ қадar паплинои хушрӯи Туркия. Инамино ҳамаш бесанган. Чӣ тавре ки дидестед, анами рулонои туркӣ анамихе мешава. ҳозир баъзеҳош нишон метам. Рулони туркӣ чапана таҳ карда мешава. бинед ростанагии паплиневу ба чапагиш таҳ кардагиан. Иноне дигарош иам бе нигинаш хушрӯ, нигиндоршам аҷоиб фасонай.
озибо якчандша нигиндороро ба навор гирифтагӣ ҳастам. марҳамат, бенигиношам бинед. чӣ хеле ки гуфтам, агар шумо да бенигин дар кор бошад, дар WhatsApp нависед кадом намуди паплин. Инамин аз 200 сомон сар мешава то 480 сомон. 480 сомаш и ай ҳама зури зур шай. Ай ихе гирем 380 амихе паплинои дизайнерскиёи туркӣ асосан амхе нархо доранд. Набинед дӯстони азиз, билмандо ҳастай, паплинои фултекс ҳастай, беҳад качествои нағз. иҷа ҳам 5 метра дора ва ҳам 3 метра. чӣ хеле ки медонед, туркиё бисёрош 5 метра меша. ай сабабе ки ина барошон борик ҳастай ва ё 5 метраша як либос ҳисоб мекунанд. набинед чӣ хеле меиста. ғафси хушрӯ. паплини туркӣ. Амин нигиндоршам ҳастай. Амин зарда. Баъдан амин гул хушрӯай. марҳамат, интихоб кунед, суратша равон кунед. То охири видеоро тамошо кунед. Уҷада бо ҳаст паплинои янамин туркиёи нигиндор. Нигиндорошонам фасона. Имрӯз ма дизайнерскиёша ба навор гирифтагӣ нестам. Амхе сангои дождикша ба навор гирифтагиям. Ми туркиёра чанд видео пеш будак ваёш. Набинед чи чапанаи рулонша бинед. Материал чапана таҳ кардагиай. Рулонои туркӣ анам хеле будай. Анаи паплини сери. Гул майдаям дора, мисол гули калонам ҳастай. Баъд ҳами туркиё нағзиша меай ки мисол гулош необычный меганам хеле метова. Ҳангоме ки дар байни дигар паплино нигоҳшон мекунӣ, вай фарқкунандай. Ана иное ки шумо дида истодаед нигиндоранд ҳамашон туркии тоза. дӯстони азиз, нархошон аз анамин 250 сомон сар мешава то 300 сомона. набинед иҷа ҳам 3 метраш ҳастай, ҳам 5 метраш ҳастай. ина гулмайдои хушрӯ беҳад ҳам ғавсакан, ҳам хушрӯван ами гулмайдо. аз ино ман якчанд нафарда харидорӣ карда будам. медонам аз наздик бо хушрӯтарак дида будам ки сифатошон чӣ таврай. анаи ряди болодам ҳаст. афсус ки анами дукон беҳад ваяй баландай ва аз наздик намешава ки ҳами чизоро ман барои шумо нишон диҳам. ҳамхе ай телефон пеш кардаму намедонам то чӣ дараҷара хушрӯ дида истодаед шумо ки ба ҳазур тамошо кунед. на марҳамат. тамошобинони азиз, ин аст видеои имрӯзаи мо. умеддорам ки камакакам боша писандтон гашт ва метавонед ки омада хитон ёбед, пайдо кунед ё ин ки дархост кунед, мо равон мекунем.